як бародар қисса мекунад, мега ака як додари кенҷагӣ доштам, 18 сол дошт. Бемории дил буд. Балница бурдем, духтурҳо гуфтанд оператсия кардан дар кор, оё зинда мемона ё ин ки не. Баъдан дар балница хобш кардему, тамоми аҳли оиламонро файру кардем. додарам аз падару модарам охирон суханҳояшонро пурсид. аввалин шуда падарам ҷавоб дод, гуфт писарҷонам, худованд шифо ёбид, тамоми дороиамро бароят мебахшам. баъдан аз модарам суол кард, модарам обой дида шаш қатор шуда гуфт писарҷонам. ман қатъи духтурҳо гап задам, агар мабодо ки шифо наёбӣ, гуфтам дили маро гирифта ба фарзандам бидиҳӣ. ҳоло ӯ ҷавон аст, аз зиндагӣ ҳеҷ чизе надидааст. ӯ дар бузургӣ ҷону моча танҳо ту қодир асти ба ин корҳо. ӯ мегӯм ранҷи дунё баркашидам, арзиши модар нашуд. симу зарро баркашидам, қимати модар нашуд. он чӣ хӯрдам ҳар лазизе дар тамоми умри худ, лаззати шири сафедаш қимати тилло нашуд.